ассалому алайкум, подписчикони гиромӣ ва бинандагони муҳтарам. Бисёр суолҳо пай дар пай мешавад, ки дар бораи чӣ тавр омадан ба Великобритания. Яъне ҳолам менависанд, ки чӣ хел равем ба Великобритания. Ман ҳама вақт дар ютуб каналам, дар тикток, дар инстаграм ҳама вақт ман эълон мекунам, ки ҳозираш ба омадан ба Великобритания камакак муаммо шудагӣ ҳай омадан намешавад. Компаниҳое ки меоварданд компанияи онлайнӣ буданд, ҳамаш маҳкам кардагиянд. Ҳозир ба гражданиҳое ки Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ҳастанд ва ё кор намекунанд, барои ҳамон ба ҳар хел блогерое ки мегӯянд, ки мешавад омадан, ин программа кор мекунад, он программа кор мекунад, барои мо дода нашаветон. Ҳозир ягон программи онлайнӣ кор накарсода. Ҳамаотон маро нағз медонед, ки ман ҳамин видеоҳом ҳамаш дар бораи ҳамин кор ҳастанд. Он чизе ки ҳаст, мо ҳамон чиз эълон мекунем. Он чизе ки нест, мо аз ҳаво ёфта гап намезанем. хуб бародарон, агар ки як омаданӣ шудаед ё ин ки ҳаракати ба тарафҳои Аврупо омадан шудед, дигар тарафҳои Аврупо кушода ҳастанд, мешавад омадан. Айни ҳол тарафҳои Полша, Латвия, Болгария, Германия, дигар тарафҳо шанси рафтан ҳай, роҳҳои рафтан ҳастанд. Тарафи Великобритания ҳозир омадан рости гап мушкил аст. хеле шумораи маҳдуд, шумораи муҳоҷирое ки ба Великобритания меоянд маҳдуд кардагиянд, барои мо омадан намешавад. Албатта рӯ афтода нашаветон, дигар тарафҳо ҳуҷҷат карда рафта кор кардан мешавад. Ба монанди давлатҳои Аврупо ё ин ки ба Канада, инсоное ки забони англисиро медонанд, бо бисёр хуб мешавад, ки ба программаҳои онлайнӣ Канада ки муҳоҷирати Канада, муҳоҷирое ки забони англисиро хуб медонанд, ҳамин як махсус программа ҳастай, ҳамонро пур мекунанду ба онлайн ҳавай дохил мешаванд. муҳлати муайяншуда метиҳад, баъд аз муҳлати муайяншуда худаш занг мезанад, албатта ба кор ё ин ки ба визаи туристӣ шуморо таъмин мекунад. Агар ки забони англисӣ ё ин ки франсузиро медонистагӣ бошанд, марҳамат роҳҳое ҳастанд, ки ба Канада ба осонӣ рафтан мешавад. Яъне пул харҷ намекунед. Танҳо $100 то $120 барои ҳамон визаша, пардохти визаша, виза пулиша пардохт мекунед. Тамом. Баъд рафтан ба самти сафорате, ки визави центре, ки шуморо виза метиҳад, дигар мушкилӣ нест. ҳозир дар бисёр рекламаҳо, дар бисёр онлайнҳо, дар бисёр шабакаҳо танҳо ҳамин чиза Великобританияро эълон карсодай, кор дар Англия эълон карсодай, ҳамин чизҳо нестанд. Ҳозираш нашусодай омадан. Ва алайкум салом. Муъминзода. Спитамен Муъминзода. хуб, ҳозираш ба ҳамин чизҳо нестанд. бисёр бачаҳо медаранд, фиреб мехӯранд аз пушти ҳамин баъзи шабакаҳои онлайнӣ, телеграм медаранд, инстаграм, ватсап ё ин ки дигар шабакаҳо медаранд, ба ҳамин чизҳо фиреб мехӯранд, ба фиреб дода мешаванд. $500 то $1000 пули ҳар хел пули калонро метиҳанду ждат мекунанд, ки шитоб барои ё виза метиҳад, не ки виза дода наметавонад ҳеҷ ки. ҳеҷ кас барои шумо онлайн виза дода наметавонад. ҳамин чиз аз хотир набуроред, худаш ба санд даҳад.
خب دوستان، اگر نافهمی شد حتما در کامنتاری ها نویسید، ما به شما جواب میدیم. ویدیو رو پس دیلیت کنید، دیگه یا رفیقاتون بینن، به هر خیل فریب داده نشن، به هر خیل گپ داده نشون. راه های رفتن به دیگر سمت های اروپا، گرمانیا و پولشا و کانادا و دیگر طرف ها هست. به کره جنوبی، برای همین راه افتاده نشوید. هیچ وقت امید از دست ندید، به امید باشید، حرکت کنید، از جای برخیزید، همش می شود، همین آرزوها عملی می شود. خب باقی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.